ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Довталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Диего Лопес гуфт ки агар чемпион шавад, рақиби навбатии худ Мавсар Евлоевро дидан мехоҳад. Биёед суханҳои Лопесро гӯш мекунем. мо бояд адолатона рафтор кунем ва корҳое ки Евлоев дар вазни ним сабук кардааст набояд ки чашм пӯшем. Ӯ 9 ғалабаи пайдарҳам дар UFC дорад. Бале, ҳамаш бо қарори доваро, лекин ӯ ҳоло ҳам ҷангвари бебохт аст. Ӯ чорум рақами рейтинг аст ва ба шумо писанд ҳаст ё не, лекин ӯ маро шикаст додааст. Агар ки ман камарбанди чемпиониро соҳиб шавам, ман ба пуррагӣ боварӣ дорам ки UFC ӯро рақиби навбатии ман таъин мекунанд, гуфтааст Лопес. Ва Мавсар дар ин суханҳои Лопес ҷавоб дода навишт ки ман барои муҳориба бо ту омодаям, ҳатто агар ки ту шикаст хӯрӣ, навиштааст Евлоев. Хотиррасон мекунем ки Диего Лопес аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC маҳз зидди Мавсар Евлоев гузаронида буд ва дар ҳамон муҳориба шикаст хӯрда буд. Лекин баъди ҳамон муҳориба Лопес 5 ғалабаи пайдарҳам ба даст овард ки 3 то ин ғалабаҳоро дар якум раунд ба даст оварда буд. Акнун Диего Лопес рӯзи 13 апрел дар турнири UFC 314 бо Александр Волкановский барои камарбанди чемпионии вазни ним сабук меҷангад. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Сардори UFC Дана Вайт гуфт ки агар Алекс Перейра Магомед Анкалаевро шикаст диҳад, пас дар рейтинги паунд-фо-паунд ҷои Ислам Махачевро мегирад. шояд ки ин аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьераи Перейра мешавад. Дастаи ӯ доимо оиди ҳимояи текдаунҳо гап зада истоданд ки мухлисон ҳоло намедонанд ки чӣ қадар Алекс худро аз текдаунҳо хуб ҳимоя карда метавонад. Рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ мо ҳамамон ин чизро мебинем. Барои Алекс ин муҳорибаи вазнин аст. Агар ки дар ин муҳориба ӯ ба монанди муҳорибаҳои пешинааш пирӯз шавад, пас ӯ беҳтарин ҷангвари ҷаҳон новобаста аз вазн мешавад, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон беҳтарин ҷангвари новобаста аз вазн, яъне беҳтарин ҷангвари паунд-фо-паунд Ислам Махачев аст. Ана Перейра бошад дар ҷои сеюм қарор дорад. Ва аз рӯи суханони Дана Вайт, агар ки ӯ Анкалаевро шикаст дода тавонад, пас ҷои Ислам Махачевро ишғол карда якум рақами паунд-фо-паунд мешавад. Оё Перейра ин корро карда метавонад ё не? Чемпиони пешинаи вазни миёна Роберт Уитакер гуфт. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Агар ки Анкалаев Перейраро дар 3 дақиқаи аввал ба замин наафтонад, пас Алекс ӯро дар якум раунд шикаст медиҳад. Шахсан худи ман бо Перейра дар стойка ҷангидан намехостум. Ӯ ба монанди мошини боркаш зарба мезанад. Ӯ ба стойкаи худ хеле сахт боварӣ дорад ва худро дар стойка хеле хуб ҳис мекунад. Аз ҳамин сабаб ӯро аллакай дар якум раунд бояд ки ба замин афтонӣ. Дар ин муҳориба ман ба ғалабаи Перейра боварӣ дорам, гуфтааст Уитакер. Ана Мавсар Евлоев бошад ба ғалабаи Анкалаев боварӣ дорад. ҳатто агар ки Анкалаев гӯштини худро истифода набарад ҳам, ӯ малакаҳои кофӣ дорад то ин ки дар стойка Алексро шикаст диҳад. Перейра дар он машҳур аст ки ӯ худро на он қадар хуб ҳимоя мекунад, чунки ӯ ба қувваи худ боварӣ дорад ва доимо ба пеш меравад. Лекин Анкалаев дигар аст. Ӯ малакаҳои сатҳи баландтаринро дорад ва таҷрибаи хеле калон дар ММА ғайрикасбӣ дорад. Дар ММА касбӣ бошад ӯ қотили ҳақиқӣ аст. Рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ мо чемпиони навро мебинем, гуфтааст Евлоев. Ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб мешавад? Фикрҳои худро нависед. Боз ногуфта намонад ки пагоҳ мо шуморо пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст ва мо албатта ки пресс-конференсияи онҳоро тарҷума карда дар ҳамин канал пешкаши шумо мекунем. Дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид. Хонободу сарбаланд бошед.